Porter 2 ҳуҷҷатҳои яксола нав, соли 2007, утил дора, аккумулятор нав, баллону нав. Мошин қариб гаштагӣ нест. Аз вагон овардагӣ, ҳам ягон корҳои худагиро кардагим ба ҳамин хов. Почти гуфтем рӯзо ховай мошин. Ягон корҳои худагӣ худмон, ягон ҳезум, пезум, ягон корҳои худмон овардагим ба ҳамин халос. Мақсад мошина одаме бошад ки бигира кор кунад. Мошин усилит кардагия ба дили хидмон, ҳамаш аккумулятор, баллоно, ҳуҷҷатҳо ҳамаш қоидавия яксолаам нав кардагим, моҳи майда кардагим. Салонам кожа, даро ҳамаш 100%. Мошинчарам ҳолатш беҳтарина. Краскаи раднои қичай ҳамаш 100%. Кадоим бигира худо хоҳад баракат бигира, ба хотире ки мошин состояниш нав аст.